Салом духтарам, каса хуш омаден ба канали мо. Имрӯз ман хостам рецепти блинчика ба шумо нишон диҳам. Хай ҳама блинчик пухта метавонам. Чанд намуд рецепт аст. Ман имрӯз мехоҳам ба тарзи худ ба шумо нишон диҳам. Чӣ хел ки ман тайёр мекунам. Хоб, 2 тухма мегирем, камтар шакар меандозем, где-то 2-3 қошик борин, ним қошикча сода меандозем, омехта мекунем ҳамаша венчикати и 1 стакан оби гарм меандозем, оби ҷӯш. Хоб, ҳамроҳ мекунем ҳамаша 1 стакани дигар шир ҳамроҳ мекунем, камтар равған, где-то 1 қошик борин равған ҳамроҳ мекунем, омехта карда, орда кам-кам андохта. Хоб, хамир мекунем. Орд 1 стакан мерава, 1 стакан шир, 1 стакан об и 1 стакан орд. Хоб, сковородка гарм мекунем, бояд тасфон шава и камтарак равған андохта блинчикое мепазем. Хел хамирмон суюқакай блинчикое пухта мегирем. Блинчики ажурнии тунукаки хушрояк мебиёяд духтарон. Ҳатман ҳамин рецепткати тайёр карда бинен. Хел блинчико тайёр шидан. Ман иҷа блинчикое тайёр кардам, посудауша шуштам. Хоб, ҳозир аз қафои дигар кор мешавем. Духтарои иҷада ман мехоҳам ки шумо да нишон диҳем чӣ хел ман раковина мешувам. Раковинаи мо сангияй, сафедай, баъд ина ҳар хел чиз кати шушта намешава, намерава. Барои ҳамин ман имрӯз хостам ба шумо нишон диҳам. Инам хеле чистин ҳаст. Хоб, ҳамин кати ман камтар мерезам ҳамун чида раковинада, ҳамун ҷоҳои чиркинишда. Ҳама ҷошда мерезем духтарон. Ҳатман тирезаояҳои монен пешаи оне ки мешувен, нигоҳ кунен аллакай уже сафед шидесай. Баъд ҳамун геля кам-кам шотка кати чӣ мекунем, ҳама ҷои ҳамун раковинада хел шакидан мемонем. И меистад где-то 5-6 минут. ҳама гела меравонем. Раковинамон топ-тоза мешавад. И ягом хел усилӣ намекунем барои шакидану шуштани раковина. Просто ҳам гела мерезену и камтар ждат мекунем 5-6 минут. Агар чиркини бад боша, хай 7-8 минути дигар меистад. Нигоҳ кунед духтаро чӣ хел топ-тоза шид, саб-сафед шид. Касе ки ҳам хали раковина дора метавонен ки ай ҳами гел истифода барен. Мен на интернет дидам, саб-сафед мекуна ранги ҳамон раковинаи нав. Нам хел духтаро. Духтаро, мо имрӯз мехоҳем ба Ромид равем. Ҳозир мо аз Душанбе биромадем, ина аз дарвозаи Душанбе биромадем, тарафи Ромид рафтесем. Чӣ хеле ки медонем духтаро, мо аллакай билет гирифтем. Мо бояд ба хориҷа равем. Барои ҳамон пешаи хориҷа рафтанмон як бор хостем дар табиати зебои худмон ҳамроҳи кӯдакон дам гирем, баъд ба хориҷа равем. Мо инҷа лави дарёда ҷой ёфтем. Хоб, инҷа партофтем. Чиз ки овардаги будем мондем дар инҷа духтаро. ҳозир мо мехоҳем ки имрӯз дар дег
хӯрок пазем, яъне ки аловда хӯрок пазем. Мо ҳар дафъ шашлик мекардем, ин дафъ хостем ки дег давқут пазем. ҳозирҷода шавҳарам кати бачам ҳезум ҷамъ кардесан, барои дега мондан хеле ҷо тайёр кардесан. нигоҳ кунед чӣ қадр табиати зебоя, табиати худмон, ҳавои форам, лаби дарё шамолак, ором. ҳозир мо духтаро тайёр мекунем. ман ҳама чизоя тайёр кардам. ҷода дег дар авған рехтем. ҳозир майда майда маҳсулотоя оста оста андохта хӯрока мепазем. ба шумо тамошоӣ бо фароғат. хӯроки мо тайёр шуд. мо ози хӯрока мекашем. хӯрока шавҳарам тайёр кардан. Ягон бор шавҳари ман тайёр кардагӣ набуданд хӯрок. ҳама маҳсулоташо тайёр кардам. хоб ҳамроҳ ҳамҷода да дег авкод кардем да алов. беҳад бӯи бамаза дорад духтаро, иштиҳооварай. ҳозир хӯрока мекашему, баъд мешинем, мехӯремша. духтаро, ман ин видеоя як ҳафта пеш съёмка кардагӣ будам, лекин вақт нашида буд, монтаж карда напартофтагӣ будам. мо барвақтарак рафтагӣ будем, як ҳафта пеш буд. мо ҳозир уже хориҷа даем духтаро, лекин ин видеоя ман даиҷа монтаж кардаму акнун партофтам. мо ҳозир дар ватани азизи худмон нестем духтаро.
Lava. Aleyküm selam. Lava ya. Taş meyvesi neyim saat annem mümkün bismillah. Oh. Oh. Ya bismillah taş meyvesi. İnşallah. İnşallah. Rahmat духтаро ки видеото хиша тамошо карден, лайк ва комментарий навиштана фаромӯш насозен духтаро. Видеои оянда интизор шавед, иншолло ки бо ай хориҷама шумо дар видеои нав ба нав съёмка карда мепартам. Ташаккури зиёд.